муассисаи давлатии телевизиони синемо тақдим мекунад. Ма мегум дар назди ту микрофон лозим нест то бизем. Ман ин гуна коргардон нестам. Ҳамеша аз филмҳое ки гирифтам қарздор шуда. Ин воқеият аст. Ҳама дӯстои ман буду агар ин суҳбати меро бишнаванд масалан медонанд ки ман дурӯғ мегуфтесам. мехоҳед дар бораи касбу корҳои гуногуну замонавӣ маълумот дошта бошед, вале намедонед аз кӣ пурсед ва ё ҷуръати пурсидан надоред. пас мо тамоми ин саволҳоро аз нафарони мехостаатон барои шумо мепурсем. онҳо тамоми воқеиятро ба шумо хоҳанд гуфт. шумо 10 саволи ғалатиро тамошо доред. салом ба ҳама мухлисони телевизиони синемо ва ман Файзулло Файз ҳастам, корманди киностудияи давлатии Тоҷикфилм. ҳамчун коргардон кор мекунам. тӯли масалан 100 соли охир мотор ба шаклҳои гуногун истифода мешавад, ба ҳадафҳои гуногун истифода мешавад, ба мақсадҳои масалан хеле гуногун истифода мешавад. вале мотор ба назари шахсии ман фурсатест ва имкониятест барои бо элементҳои синамоӣ гуфтугӯ кардан. яъне бо элементҳои синамоӣ мо бояд як ҳарфҳоеро, як дардҳоеро, як проблемаҳоеро ё як хушбахтиҳоеро иброз бидорем. як ҳарфе ҳаст ки мегӯянд вақте ки масалан гапи гуфта мехоҳӣ ки масалан як гаперо як ҳарферо бизанӣ, агар ба воситаи тасвир шавад ҳеҷ гоҳ ба забон нагӯ. хоб талош мекунам масалан он чизе ки масалан ҳамун қадр ҳамун заррае ки худам мефаҳмам. албатта мо аз ин зиёд даъво надорем ва ҳамун чиза ба ин хотир филм месозам ки ба тасвир битонам бугум. саволи аҷиб аст, барои ин ки масалан барои баъзеҳо ҷолиб аст ки дигарҳо масалан чӣ мегуфта бошанд дар мавриди филме ки ман сохтам. ва тамоми масалан навиштаҳои мунаққидони синаморо, тамоми навиштаҳои ҳатто масалан ғайри ҳирфавиёро масалан назар мекунанд то фаҳманд ки масалан чӣ чизе дар бораи ин филм гуфтанд. вале як қоидае ҳаст, мегӯянд ки филматро сохти равканор, дигар муҳим нест дигарҳо чӣ мегӯянд дар мавриди филм. чаро ки синамо як ҳунари аҷибе ҳаст ки инсонҳо аз дохили масалан шахсияти худашон ҳарф мезананд, аз дохили шахсияти масалан чиз гӯем як дунёи шахсии худшон суҳбат мекунанд. масалан ҳоло филми маро шумо тамошо кардед, меоед масалан роҷеъ ба ин шояд 20 назари пешниҳод бикунед, вале он назари шахсии шумо аст. назари шахсии ман ҳар чизе ки буд вобаста ба ин мавзӯъ ман пешниҳод кардам ва дигарҳо ҳам як чизҳое гуфтанд. барои ин пештар ишора кардам ки як қоидае вуҷуд дорад ки филмсоз набояд ба назарҳои дигарҳо масалан зиёд дода шавад. чаро ки худша масалан дарк мекунад, худша меомӯзад. баъд ин маъниро надорад ки инсон худша бояд наомӯзад. ин маънии онро дорад ки масалан дар филми баъдӣ ман худамро якам маҳдуд мекунам. чӣ гуна мегӯям ки ин мавзӯъро мегирам. не бисёриҳо гуфтанд ки ман аз қабили ин гуна коргардонҳо нестам, ман мехоҳам ин ҳарфа бизанам. не ман ин гуна коргардон нестам. мунаққидои синамо гуфта буданд роҷеъ ба масалан ман ин корро бояд анҷом надиҳем. ҷӯяндагӣ аз байн меравад. ба ҳамин хотир ҳоло фикри шахсии ман муҳим нест дигарҳо дар мавриди филми ман чӣ мегӯянд. ҳар чӣ буд сохта шуд ва ман рафтам канор. дигар ин моли шумост. ҳар чӣ қазоат мекунед ихтиёр ба шумост.
актёре ки масалан ман мехоҳам бо ӯ кор бикунам, актёре бошад ки жанри филмро шиносад, босавод бошад, хоб бо таҷриба бошад бо беҳтар. Вале баъзан вақт бо таҷрибаҳо моро халал мерасонанд. намунаи оддиш масалан гӯш намекунанд, намунаи оддиш бисёр баҳс мекунанд. баҳси бисёр хуб аст агар баҳси дуруст бошад. вақте ки коргардон дақиқан медонад ки аз ин саҳна чӣ мехоҳад ва дар кул аз филм чӣ мехоҳад, фикр мекунем ки актёр бояд корша анҷом диҳад. вазифаро гирифт, нафаҳмид албатта баҳс бикунад, нафаҳмид албатта пешниҳод нодуруст бошад гӯяд ки воқеан нодуруст мегӯяд. агар масалан дастм расад, ҳатто рафта дар сари саҳна бо онҳо тамрин мекунам, яъне пеш аз сабт, як моҳ пеш. вале хуб баъзан вақт ин имкониятҳо ба мо даст намедиҳад. ба ин хотир актёр бояд хосиятҳои дигаре ки фикр мекунем ки бояд сари вақт дар кор ҳузур дошта бошад, соати 9 пайдо шавад, хуб ҷаззоб бошад ва босавод. масалан бисёри ҳунармандҳое ҳаст ки мутаассифона ба хотири масалан таҷрибаи кам будан, ҳоло бештари мавридҳо мешавад ки дар 10 сол як бор ба синема даъват мешаванд. хуб масалан чароғи рӯбарӯи наздашон истодаро эҳсос намекунанд. масалан ҳамин садобардоре ки дар наздашон истодааст намефаҳманд ки ҳамин як ваҷаб ҳаст. чаро бояд ин қадар дод бизанӣ? масалан ҳамаи чизи масалан синамоиро эҳсос мекунанд, планам фарқ мекунанд. масалан ин плани мо пиши план аст, фарқ мекунад. хуб ин гуна хеле қоидаҳое ҳастае ки чизҳои ҷузъӣ коргардона, гримёра ва худи филмбардора ҳар нафари дигара нороҳат мекунад. масалан театрӣ бозӣ мекунад. ӯ дар театр шунидааст ки чунон бояд гап занӣ ки масалан хати охири театр масалан гапи тра шунавад. ман мегӯям дар назди ту микрофоне лозим нест дод бизанӣ. актёрҳои хубам дорем дар Тоҷикистон, хушбахтона таҷрибаҳои байналмилалиам доранд. мешавад бо онҳо масалан роҳат кор кард, ҳатто бо онҳо кор карданам масалан якам метарсӣ, меҳаросӣ ки таҷрибашон зиёд аст. ин гуна нест ки коргардон ҳамаи чизро медонад. коргардонам аз рӯи эҳсос, аз рӯи таҷриба, аз рӯи дониш ҳаракат мекунад. ин ақидаи соли 60-70 буд. ҳар ки махсусан ин хуб нест ки масалан ҳозир ман гӯям ки ман ин корро анҷом надода будам, мисли худтаърифкунӣ масалан мешавад. вале хуб дига ҳамагӣ шоҳид аст ки бачаҳое ки бо ман кор карда буданд, ман ҳеҷ вақт дод назадам, сари ҳеҷ ҳунарманде дод назадам. дод задан бисёр масалан як нишонаи ақибмондагии худи коргардон аст. фурсат ҳаст. масалан давраи пеш аз сохт, мо ба қавли давраи подготовителӣ мегӯем, дар давраи подготовителӣ чаро масалан кор намекунанд? яке аз мушкилиҳои асосии масалан худи коргардонҳо, ҳоло ба назари ман 3 моҳ фурсат ҳаст, 5 моҳ фурсат ҳаст, ҳар чӣ қадаре мехоҳӣ. ҳунармандҳо ҳамеша масалан барои кор омодаанд. даъват кун, соатҳош суҳбат кун. мегӯянд 50% муваффақияти коргардон 50% интихоби дурусти актёр аст. хуб аку тасаввур кун мо ғалат интихоб кунем, яъне 50% кори коргардон меравад зери савол. мо ба як чиз рӯбарӯ шудем. ман ин таҷрибаро хушбахтона дорам ва як ҳунарманде буд ки масалан аз як минтақаи дигар буд, дурдаст. барои ман имкон нашуд бо ӯ таҷриба кунам, имкон нашуд бо он тамрин кунам ва сари филмбардорӣ, яъне рӯзи филмбардорӣ ӯро дидаму мутаассифона бисёр кори ғалате аст. азбаски масалан нақши хурдӣ буд,
من گفتم شاید به یک تمرین به یک دو تمرین میتونیم مثلا از اون صحنه چی میخواهم از روی کشیده دیم، ولی نشد. خب این با بودجه فیلم ما بسیار ضرر رسون. به چی خاطر؟ به خاطر اینکه همگی دیگه میدونن که مثلا یک روزی که مثلا ما فیلم میبرداریم، خب حالا حسابی میانش مثلا میگیم که 50,000 100,000 مثلا یا 70,000 سومون در یک روز نقشه گرفته شده. تصور کنید فیلم مثلا 40 روز ثبت می شود، بعضی وقت مثلا خب 60 روز ثبت می شود. این هنرمند ما را 3 روز کارمونه مثلا عقب پرداخت. ما مجبور بودیم که مثلا خب صحنه را اوکی نمیدادیم، یعنی نیت نمیدادیم، قابل قبول نبود این صحنه. میگفتم مثلا فردا این صحنه را ثبت میکنیم، تمرین میکردیم، فردا که دوربین روبروش میومد باز همون احوال بود. یعنی هیچی دیگر چیکار میکنیم؟ ضرر با مثلا بودجه فیلم میشد و بعضا وقت همینگونه است که مثلا او شیناس است یا یک چیزی است نمیتونی مثلا عوض کنی که مثلا زود مثلا این جواب که گوی دستیار رو یا نفر دیگه جوش مثلا فلان هنرمند دیگه رو بیاره. خب بعضا چیزهایی هست که مثلا نمیشه. با این خاطر یگانه راهی که مثلا من حل کردم همین بود، وقت زیاد جدا کردم و تمرین کردم و جایش خودم بازی کردم و به همین روش ما مثلا پشت سر کردیم این مشکل رو. از همسایگانم واقعا هیچ کی به سینما راه نیافته است. مثلا همه دوستای ما بوده اگر این صحبتی ما رو بشنون مثلا میدونن که من دروغ نگفتیسم. ولی یگانه کسی که راه یافت مثلا در فیلم کوتاه تاکسی، دختر اکام، دختر جیان یعنی ردنوی به قول مهرانه، که ما باید شرح تیم به چی خاطر بود. به خاطر اینکه مثلا این یک فیلم کوتاهی بود با نام تاکسی، یک دختره که باید مثلا دزدیده میشد و اون بیشتری مثلا صحنه هاش داخل باغاج ماشین بود. من در اول انتخاب کرده بودم یک نفر دیگر و دیدم که مثلا هر وقتی که او برای کار میبیاید همیشه پدر و مادرش همراهش میبیاید. من دیدم که با اون راحت نیستم. من دیدم که برای که این کودک آماده شود خیلی مثلا باید زحمت ها کشید و مثلا همیشه پدرش از کار میموند، مادرش از کار میموند و برای من یک کودکی در کار که برای مخصوصا با من راحت باشه، همراه من راحت باشه، ما بتونم مشکل مثلا دعوا بکنم، همراهش جنگش بکنم، از ما قهر نکنه. خب ما به همین خاطر مثلا رفته از زادگاهم اون دخترچه رو آوردم با اون بسیار همراه من راحت، برای اینکه مثلا از کودکی با من بود و مثلا من هر چیزی که بودم میگفتم همین لحظه رو همین خیلی اون انجام میداد، تمام برای من راحت. و در باغاج هم مثلا نمیترسید، با ما باور داشت که مثلا ما برادری اویم و ما او را مثلا هیچ ضرری نمیرسونم. به همین خاطر این دخترچه دعوت شده بود. گاه وقت میهراسیم، گاه وقت نمیهراسیم و پشت چرا میهراسیم چرا نمیهراسیم فکر میکنم یک شرح‌هایی برای خودم هست. گاه وقتی میشود که مثلا خب ردمندی را میبینیم دیگه خیلی بالا رفته است، خیلی مثلا جشنواره‌های وجود دارن که با کلاس ها جدا میشوند، کلاس A, B, V. خب بیشتری وقت میبینیم که این واقعیت است. فیلم هایی که از ما میرود مثلا در کلاس های V شرکت می‌ورزند، مثلا کارگردان های سطحی
дар класси А ҳузур пайдо кардаву ҷоиза оварда ангуштшумор дорем. ба ҳамин хотир гоҳ вақт масалан корҳое ки аз тарафи ҷавонони масалан ҳамсоя карда мешавад, Ӯзбекистон, Қирғизистон, махсусан Қирғизистон, Қазоқистон, баъзан вақт хуб метарсем, меҳаросем. Баъзан вақти дигар не, баъзан вақти дигар хушбахтона мо ҳам дар ҷашнуро ҳамроҳшон будем ва масалан дар миёни 80 нафар, дар миёни 70 нафар филмсозони ҷавон хушбахтона ҷавонони мо ҷоиза гирифтанд. Мо ҳам шоҳид будем ин лаҳзаҳоро ки аз миёни 80, аз миёни 70 ҷавонҳои хориҷӣ даъват мешудем ки масалан беҳтарин филмнома, масалан беҳтарин филм. баъзан вақт ҳайрон мешудем. хуб чӣ хулоса мекардем? Хулоса мекардем ҳечи, инҳо ҳам мисли мо одаманд, фақат кор кардан дар кор. ман фикр мекунам ки наҳаросидан дар кор, кор кардан дар кор ва имконият ҳаст. не рости, вале ҳадаф ҳаст. хуб ин хуб нест вақти филмбисозӣ ҳадаф надошта бошӣ ки масалан он ҷоизаи баландтарина. Ман фикр мекунам ҳар филмсози масалан ин хоҳиша дорад дар худаш. Вале бефанатӣ. Манзурам ин ки масалан филми хуб сохтан дар кор. Лозим нест масалан дар ҳар танкучае ба қавли масалан ҷор занем ки ба хотири Оскар ба даст овардан дар кор ин онвай. хуб манзур мақсад як чиз, филми хуб сохтан. Филми хуб сохти роҳш агар арзанда бошад худаш роҳша пайдо мекунад. агар воқеан филми хуб бошад соҳибаш пайдо мешавад. худаш масалан туро масалан ҳамроҳш гирифта мебарад. он вақт масалан ҳайрон мешавӣ. вале ин ки масалан махсус гӯӣ ки ман ба хотири Оскар филм месозам, фикр мекунам ҷумлаи хубе нест. рости таҷрибаро надорам, барои ин ки ҳамеша аз филмҳое ки гирифтам қарздор шуда буд. ин воқеият аст ки ҳанӯз ҳам масалан филми охире ки гирифтем, филми Бачаи обӣ, масалан дар як марҳилае ҳаст ки ман бояд ҳудуди масалан 30,000 сомони дига бояд пайдо кунам ки масалан чанд нафарои дига бояд охири корро анҷом бидиҳанд. яъне ман дар ҳамин марҳила ҳастам ва масалан муроҷиат мекунем ҳоло ба роҳбарияти масалан муассиса, муроҷиат мекунем ба ҳар ҷои дига, яъне бояд роҳша пайдо бикунем ва даромад нашуда буд, не даромад шуда буд, худоро шукр, аз ҷоизаҳо буд, аз ҳар чизҳои дига буд. вале мо инқадар дар масъалаи иқтисодиётмон, дар масъалаи ҳар чизи дигармон инқадар ақиб мондагием ки масалан он даромадҳои ҳеҷ чизе намеша, ҳеҷ чӣ моро наҷот намедиҳад. яъне даромадҳо буд, даромадҳои начандон бузурге буд ки зиндагии мара махсусан тағйир бидиҳанд. хуб як чизое мешавад харид. ҳамин. дар ин савол посух метиҳем ки масалан филми Ширин, хуб аҷаб филме ҳаст. ман ҳамеша ба ин филм андеша мекунам. ҳамагӣ медонанд ки филми Ширин чӣ гуна филме ҳаст. дар як дохили кинотеатр сохта шуд ва масалан таърихи инам ман назар кардам чӣ гуна сохта шуд. коргардон вақте ки бепул будааст, пул надошта, ба худаш андеша карда ки чӣ гуна чӣ коре бикунам филм бисозам.
ва хулоса рафтааст зиёда аз 40 ҳунарманд қати суҳбат кардааст ки шумо барои ма намедонам 10 дақиқа я 20 дақиқаи лозимед. Онҳо гуфтанд боша дастгирит мекунем. Омада аз ҳар каси дар як план, дар як макон, дар масалан як замон ҳамаш рӯз филмбардорӣ кардааст ва баъдан пушти инҳоро сохтааст бо коргардони садо ки аз инҷа гӯё ки инҳо филми масалан Фарҳоди Ширина тамошо доданд. яъне нисфи филм баъд аз сабт сохта шудааст. мо фақат як тараф дорем, тарафе ки ҳунармандҳо нишастагианд. Ширин филми Киёрустамӣ ба назари ман исботи инае ки мо дар ҳар вазъияте метавонем филм бисозем. Дар ҳар вазъият. Дар аслан пул надоштанам. Мара махсусан муттаҳам мекунад ки ҳаст роҳ, бояд фикр бикунам. роҳи беҳазинаша андеша бикун, роҳи бехарҷша фикр бикун. имкон метиҳад ё масалан савол метиҳад барои ман ки ту мехоҳӣ филмсоз ша, пас бояд фикр. ба назари ман бояд аз зиндагӣ омӯхт. як китобе ҳаст чӣ гуна бояд коргардонӣ кунем ва масалан дар он китоб ман борҳо шоҳид шудам аз гуфти коргардонҳои бузургтар ки мешиносемшон, коргардонҳои хориҷӣ мегуфтанд ки 5 сол донишгоҳи синема хондем, омадем филми якумона гирифтем, филми панҷумонда расидем, ҳанӯзам филморо дӯст надоштем. ҳанӯзам филм барои мо техника буд, ҳанӯзам филм барои мо масалан як чизе дар нақша ки мегирӣ ҳамин буд. ва хоб бо шоҳид мешавем дигар коргардонҳо мегӯянд, мегӯянд ки масалан донишгоҳ нахондам, ин риштаро хатм накардам, рафтам ҳар чизе сохтам аз самимӣ буд, ҳамин гуна дидум, ҳамин гуна сохтам. мо бисёр шоҳидем ба ин чиз ки коргардонҳое ки дарси синема нахонданд хеле хуб филмҳое гирифтанд, хеле хуб ҷоизаҳое ҳам гирифтанд ва ҳанӯз хеле машҳурам ҳастанд. коргардонӣ ё режиссура як илми ҷодуе нест. яъне режиссёр ва коргардон хуб як чиз, инҳо хуб одаманд дига. метавонанд миллион масалан иштибоҳ дошта бошанд, метавонанд миллион масалан муваффақиятҳое дошта бошанд. мо шоҳид ҳастем бисёре аз хуб баъзе аз коргардонҳоро шоҳид ҳастем ки он қадар масалан техникаро хуб медонанд ки масалан мегӯям ки ин саҳнаи ман бояд яъне филми тозааш 1 дақиқа шавад ё 3 дақиқа шавад ва ҳамун 3 дақиқа ҳам мешавад. вале мо ба ин андеша мекунем ки халоқият куҷо мешавад, эҳсос куҷо мешавад, табиат, табиӣ масалан бозӣ кардани ҳунармандҳо, табиӣ кор кардани масалан рассом, табиӣ кор кардани декоратор, табиӣ кор кардани ҳар узви гурӯҳ куҷо мешавад ки чаро бояд ин стандарт дошта бошад ки ин бояд 1 дақиқа шавад. Не фикр мекунем ки аввал синема пайдо шуд, баъд қоида. пас набояд инқадр зиёд худмона маҳдуди масалан қоидаҳо бикунем. хушбахтона ин таҷрибаам дорам ки касое буданд ки дахолат мекарданд. ҳатто масалан имрӯз мо дӯст нестем, мутаассифона дӯст будем, бо сабаби масалан дахолат карданошон дӯст нестем. ва хоб дига имкон надорад ки як филмсозиро бо ҳеҷ ки даъво накунӣ, имкон надорад ки масалан аз аъзои гурӯҳи филмофарӣ бошад. барои ман ҷолиб аст ки масалан суҳбати ӯро гӯш бикунам ва албатта масалан пешниҳоди хуб бошад, пешниҳоди хубро гирифтан лозим.
дар охир бисёр кӯтоҳ масалан мехоҳам гӯям ки коре ки агар гӯем ки намешавад вуҷуд надорад. махсусан дар роҳи масалан филмсозӣ, филмофарӣ бисёри вақт масалан мешунавем ки ким киҳое гуфтааст ки маблағ вуҷуд надошт, ким киҳое гуфтааст шароит вуҷуд надорад. ма ба ин нафарое ки ин гуна мегӯянд бозам мегӯям рафта филми Ширини Киёрустамиро бибинад ки чӣ таҷрибае кард ва чӣ ҷоизаҳоеам овард. агар масалан ҷиддӣ рафтор бикунем дар Тоҷикистон, дар анамин кишвари худмон метавонем беҳтарин филмҳоро созем. беҳтарин шароитҳо ҳам вуҷуд дорад. беҳтарин масалан ҳунармандҳо ҳам вуҷуд дорад.